рӯзи панҷум аст ки мусобиқаи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ миёни мунтахабҳои ҷавонони то 19 сола дар тоҷикистон ҷараён дорад. тими ҷавонони тоҷикистон дар бозии сеюми худ муқобили якачини ӯзбекистон бозии ҷолибу ибратбахши худро нишон дод. таваҷҷӯҳ намоед ба шарҳи муфассали мавзӯъ. рақобати мунтахабҳои футболи зери 19-солаи тоҷикистон ва ӯзбекистон дар даври навбатии мусобиқаи кафа 2019 бо натиҷаи мусовии 2-2 ба поён расид, чун дидорҳои қаблӣ ба футболбозони ҷавони тоҷик имкон даст дод ки дар нафасҳои нахустини бозӣ ҳисобро кушоянд. Амадони Камолов тӯбро ба дарвозаи мунтахаби 19-солаи ӯзбекистон ворид намуда бартарии дастаашро таъмин сохт. дар дақиқаи 30-юми рақобат бошад, баъд аз иҷрои зарбаи ҷаримавии ӯзи якачини ҷавонони ӯзбекистон Одилбек Абдумаҷидов тавассути зарбаи сар голзанӣ намуда таносубро баробар намуд. дар қисми дуюми рақобат Иброҳим Халил Юлдошев голи дуюми дастаи ҷавонони ӯзбекистонро вориди дарвозаи Шоҳрух Қирғизбоев намуда дастаашро бартарӣ бахшид. дар дақиқаи 77-уми дидор баъд аз талошу муборизаҳои зиёд билохира дар дақиқаи 77-уми дидор ҳамлагари мунтахаби 19-солаи тоҷикистон Рустам Соиров бо як зарбаи ҳадафраси хеш таносубро баробар намуд. дар идомаи дидор низ футболбозони зери 19-солаи мо борҳо имкони голзанӣ доштанд, аммо аз вазъиятҳои мусоид самаранок истифода бурда натавонистанд. баъди васила бозӣ бо ҳисоби 2-2 хатм гардид. дар бозии дигар мунтахаби 19-солаи Эрон бо ҳисоби 2-0 тими миллии футболи ҷавонони Афғонистонро шикаст дод. баъди ин даври мусобиқот мунтахаби ҷавонони Эрон 9 имтиёз ба даст овард ва дар ҷадвали умумӣ садрнишини ягона шуд. тоҷикистон бошад бо 7 имтиёз зинаи дуюмро ишғол мекунад. ҳамакнун тақдири нишонҳои тиллои мусобиқоти мазкур рӯзи 15 август дар рақобати якачинҳои ҷавонони тоҷикистон ва Эрон ҳаллу фасл хоҳад шуд.